Ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский оиди анонси муҳорибааш зидди Диего Лопес фикрҳои худро баён кард. Биёед суханҳои Волкро гӯш мекунем. ҳама медонанд ки ман моҳи декабр баромад кардан мехостум. Мо фикр кардем ки моҳи декабр рақиб Лерон Мёрфи мешавад. UFC бошанд муҳорибаи Диего Лопес ва Жан Силваро интизор буданд. Баъди ин муҳориба мо дар шартнома барои ҷанг зидди Лопес имзо гузоштем. Такрор мекунам, ман фикр мекунам ки Мавсар ва Лерон ин муҳорибаро зиёдтар арзандаанд. Лекин UFC Лопесро хостанд. Дар ҳама ҳолат ин муҳорибаи хуб барои мухлисон мешавад, гуфтааст Волк. Ва дӯстон, дар ҳақиқат Диего Лопес дар ҷанг зидди Волкановский шикаст хӯрд. Баъдан Жан Силваро шикаст дода ва боз барои камарбанд меҷангад, дар ҳоле ки дар ташкилот ду ҷангори бебох Лерон Мёрфи ва Мавсар Евлоев ҳастанд, ки ҳоло боре ҳам барои камарбанд ҷангидагӣ нестанд. Шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи Паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. Ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. Барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода, ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. дӯстон, чӣ гуна ки аз навори гузаштаи мо медонед, Дана Вайт расман муҳориба байни Ҷастин Гейҷ ва Пэдди Пимбледро таъин кард ва акнун муҳорибаи онҳо барои камарбанди муваққатӣ мешавад, яъне ғолиби ин муҳориба соҳиби камарбанди муваққатии UFC мешавад ва баъд зидди чемпион Илия Топурия барои камарбанди доимӣ меҷангад. Ҷастин Гейҷ аллакай як маротиба чемпиони муваққатӣ шуда буд. Ӯ дар муҳориба зидди Тони Фергюсон соҳиби камарбанди муваққатӣ шуд. Баъдан зидди чемпион Ҳабиб Нурмагомедов вохӯрд ва дар ҳамон муҳориба шикаст хӯрда буд. Акнун ӯ боз метавонад ки чемпиони муваққатӣ вазни сабук шавад. Худи ӯ оиди ин муҳориба чунин суханҳо навишт: ман сахт миннатдорам барои имконияти ҳамкории нав бо UFC ва Paramount, рақиби беҳтарин барои боз як шаби фаромӯшнашаванда, барои боз исбот кардан ки ман яке аз беҳтарин ва дурахшонтарин ҷангварони ин наслум, навиштааст Гейҷи. Ана рақиби ӯ Пэдди Пимблед бошад, чунин суханҳо навишт: соли 2026 аз ҳама соли муҳим дар зиндагии ман хоҳад шуд. Ман ният дорам ки Гейҷиро фавран шикаст дода соҳиби камарбанди муваққатӣ шавам ва баъд Топурияро шикаст дода чемпиони доимӣ шавам. Баъдан навбати бачаҳаки Эркачай нозук мерасад, агар ба шарте ки ӯ ба октагон баромада тавонад, чунки ӯ бекор нишастанро дӯст медорад ва шикоят мекунад ки пушташ дард кард. Сари ӯро низ мешиканам, навиштааст Пимблед. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинед, UFC Арман Царукянро на танҳо муҳорибаи унвонӣ, балки ҳатто муҳорибаи довталабӣ надоданд ва ғолиби муҳорибаи Гейҷи зидди Пимблед зидди чемпион меҷангад. Акнун Арманро чӣ интизор аст, ҳозирашда маълум нест. ҷангвари вазни ним сабук UFC Майрон Сантос оиди муҳориба зидди рақиби худ Муҳаммад Наимов фикрҳояшро баён кард. Шаби гузашта ба ӯ савол доданд ки муҳориба зидди Наимовро чӣ гуна мебинӣ. Ӯ дар ҷавоб чунин суханҳо гуфт: чӣ гуна ин муҳорибаро мебинам? Ман мисли ҳарвақта ҳамаи муҳорибаҳои худро тасаввур мекунам ки чӣ гуна мегузаранд. Ба ман зарбазанӣ писанд аст, аммо ин муҳориба аз дигар муҳорибаҳо фарқ мекунад, чунки дар ин муҳориба ман дар ҳақиқат нокаут мекобам. Дар бисёр муҳорибаҳои худ ман нокаут интизор будам ва дар ин муҳориба ман бо тариқи нокаут ғолиб мешавам. Ман кӯшиш мекунам ки ҳар чӣ зудтар ин муҳорибаро ба анҷом расонам. Барои ҳамин тасаввур карда метавонам ки ин муҳориба пеш аз сеюм раунд ба анҷом мерасад, гуфтааст Сантос. Хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Муҳаммад Наимов ва Майрон Сантос аллакай шаби 6 ба 7 декабр дар турнири калони UFC 323 баргузор мегардад ва аввалин муҳорибаи ин турнир хоҳад шуд. Чӣ гуна ки мебинем, дӯстон, рақиб Наимовро нокаут кардан мехоҳад. Ба фикри шумо ӯ ин корро карда метавонад ё Наимов ӯро манъ мекунад? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.